Доварда корота чам бахлашка эйрус росит фахр мекнину дидай майрус забону дароси дибас накиноли шота асири ғама дардым танаким барад варда кучапион мегардам майли ба гуфти ту ма банги ту шулуха чӣ ба ту сирх кади гардани ин питуха повтор гуфтам як гапа барнагарди меморам меаром ё не то кайғамта мехирам чӣ ба дига ёд намекни куҷоши дӯст дорид дена бехи гӯшҳо монда куҷоши динтиз дорид чӣ ба айман нарафти уқаша бала хурди ку агар гапот рост боша ба ман мемурди ку чӣ коре ки байни мошид ва монди шуогаҳай чанга мараганда мекна умуси чан бегиноҳай сол гузашт моҳ гузашт нагузашт дарди ту ҳозир дасти ура меҷи қаддастои гарми ту биё илтимос биё сухтак дуруну марфи намуд рӯи рак дастои пури хуну марӯз ба букати розано дидайма чӣ бугум та ишқи ту мара накушту захмат мондак дурумда бара таги хок мекуна чӣ дардайда баданам майрӯз пушаймошидум ай ба то ошиқ шиданам монкашим нафаси озод чӣ хонаи ғам мекаши тираи сон калон кардай ё ки ягон ваҳшӣ дарду ғам эй азоби дунё ту то каям мехоҳӣ ошиқо гардан ҷудо ту ба худ кира таслим дорӣ фаҳмонда ошиқ ура синни марг равондорӣ ҳамияй ҳоли ошиқ наихе наку орзуи ҷони ҷавонша ба марг равонаку хушбахтӣ хоҳонша ки ошиқои сухта дил гунаҳгорам ура медонам ханҷари даруни дилам лаънат мехонам бояди хемекат ошиқа ҷудо саршави